агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 2 август хабар дод ки тафтиши пешакии парвандаи ҷиноятии ҳакимов акимхон техник заминсози корхонаи давлатии фаръии суғдзаминсоз анҷом ёфта. ин парванда дар пайи таздиқ шудани фикри айбдоркунӣ барои муҳокима ба додгоҳ ирсол шудааст. ҳакимхон акимзода бар асоси банди аи қисми сеюми моддаи 247 кодекси ҷиноятии тоҷикистон ба қаллобӣ ба маблағи бузург айбдор мешавад ва ӯ бар асоси ин банди қонун ҷарима ба маблағи бузург ва ё аз 5 то 8 соли зиндон таҳдид мекунад. маркази матбуоти агентии мубориза бо коррупсия дар шарҳи ин парванда гуфт, ҳакимов акимхон дар вазифаи техники заминсози корхонаи давлатии фаръии суғдзаминсоз фаъолият карда бо мақсади тасарруфи молу мулки ғайр бо роҳи фереб ва суистифодаи боварӣ бо истифодаи мақоми хизматӣ аз шаҳрванд А барои тайёр карда додани сертификати ҳуқуқи истифодабарии замин барои манзили истиқоматии сохтмонаш нотамом дар якчанд ҳолат дар маҷмӯъ маблағи $3700 талаб карда гирифта ба манфиати охирин ягон амали муайянро иҷро накард, маблағҳои зикршударо тасарруф намудааст ки бо ин кирдораш ба шаҳрванд зарари калони моддӣ расонидааст. агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон ҳафтаи гузашта аз анҷоми тафтиши пешакии парвандаи ҷиноятии аскар раҳимзода собиқ муҳандиси заминсози ҷамоати ватанӣ нояи фархор хабар дода буд, ки низ бо қаллобӣ ба маблағи бузург айбдор мешуд. фурӯши қитъаи замин барои сохтмони хонаи истиқоматӣ ва ё иншооти тиҷоратӣ дар тоҷикистон ба яке аз риштаҳои аз ҳама фасодзада табдил ёфтааст. додстонии кулли тоҷикистон 2 ҳафтаи пеш гуфт, танҳо дар нимаи аввали соли 2021 мақомоти ҳифзи ҳуқуқ беш аз 8928 гектар қитъаи замини ғайриқонунӣ тақсимшударо ба ҳолати аввалаш баргардонидаанд.